ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо. хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир ма мехе паплиное ки тамом шуда буданд ва боз ҳам дар бори нав омада хостум нишон диҳам, то ин ки касоне ки он дафъа заказ карда буданд, дархост карда буданду наёфта будем, донанд ки амхе ранго бо омадай метавонед рафта бозора бинед ва дарёфт мекунед амхе валнаҳо. ино дизайнерски сангча задагиёш 170-180 сомонай. марҳамат, бинед чӣ қадар рангои хушруш омадай ва инчунин бо сангои дизайнер. агар ба шумо дар кор боша, мо ҳам доставка дорем, метавонем равон кунем. агар хоҳед мисол наздиконтон бошад, пас ин видеоро ма аз Корвон тарафи Пажарка ноливои дарвоза якум рияд ба навор гирифтагӣ ҳастам. ҳамин якум рияди ҳамин ноливои дарвоза назди Корвон сити, ин рияди паплинои намхе вай мебошад. паплинои распродажаву паплинои оптом ҳамаш ҳамин риядай. инчунин инҷада бинед, ана ин намуд паплин сангои ҳархела задагиай, бисёр хушрӯ. на марҳамат, санги дизайнерске. и 180 сомонай нархи донаша гуфтестам. касоне ки мисол бисёр гирифтан мехоҳанд, бо ҳам арзон мешава. инчунин ҷада боша намқа паплино 170 сомонӣ. бисёр ранги хушрӯ пудровӣ. инаш бошад дӯстони азиз, санги вайш кабуташ санги сиёҳ задагиай, чам бисёр хушрӯ омадагиай. аз сабабе ки ҳозир санго беҳад қимат шудагиай ва камёфтай дар бозор. паплино чӣ хеле ки гуфтам, ягон ҳами 10 сум қиматтар шудагиянд. ҳами зардам хушрӯ тамошо кунед. бо як бор аз наздик омада бинед, касоне ки паплин гирифтан мехоҳанд. бисёр ранго дар видео хушрӯ намеояд. бисёр рангора мисол чун аз наздик мебинӣ ранги аҷоиб хушрӯ доранд, вале баъд аз ба навор гирифтан дар видео рангшон мисол ӯ ранге ки ҳаст нест дар ӯ ранг. ана инам хушрӯвай нусхаҳои туркиян. иноям амха 170 сомонӣ дизайнерскиёш. агар хоҳед мо равон мекунем ба Русия. бисёртар мепурсанд дӯстони азиз. посилка вақте ки мо бо почта равон кардем, дар як моҳ меравад. ҳамина ба назар гиред. ана ин намуд евростил ҳастай. аз ин бенигиношам аст. то охири видеоро тамошо кунед, мебинед ки се ранг дора. ина рангош. ино аз 100 сомон сар мешавад то 140 сомона. набинед. и розвишай. ана инаш серичаяй, а дигариш коричневияй. се ранг. аз и бисёр куштай хушрӯ меброя. чӣ хеле ки гуфтам, евростилай. мисол платяам будузет хушрӯай. ана ин доингои вай бенигин. дӯстони азиз, бисёртар хоҳиш мекарданд ки доингои бенигинам ба навор гиред. марҳамат, хоҳишманд бошед. агар анамихе доинго ҳастанд, бенигин на. нархи фурӯшиш ин гулои нав ки ҳаст, ба фикрам 80 сомонай нархи фурӯшиш, агар хато накунам. бинед чӣ қадar рангош хушрӯ. иш бо дига гулай. заминуш амхе бирӯзовый омадагиай. ира ҳангоме ки гули дизайн мезананд, бо дига хе мешава, хушрӯтар мешава. ина инош бошад дӯстони азиз. вая доингай ишам заминуш амхе ширчоияй, ранги молочный. набинед гулчои ҷудогона дора. ана ино бошад бенигинош дӯстони азиз. камака қиматтарай. рости гап намедонам ё 90 сумай ё 100 сумай. барое ки и гулшон
қимат омадагиай ҳами нусхаи атласиш. На марҳамат бинед анам херангошам ҳаст. Ино агар ёд дошта бошед мо сатина ба навор гирифта будем, сатинаи 220 сомона. Ин нусхаи сатинай вале паплини доинган хчун. На марҳамат иям глинавай. ана инуш бошад дӯстони азиз, и доинг нестай. Паплини слимай ду ранг дора. Аз рангоша нишон метам бенигинаш. Инаи сабзай уш бирзовый. Марҳамат агар дар кор бошад ин нархи фурӯшаш ба фикрам ки 65 сомонай. Рости беҳад бор бисёрай ҳар якира нархи авайш нархе ки гап мезананд дар хотири одам намемона. барои ҳавай тақрибан ша гуфтаистам хай худтон биёед бо бинед касоне ки харидор ҳастанд ва нарх наво карда харидорӣ намоед. Ина ин бошад гулмайдаяй паплини доинг. На марҳамат доинго чӣ хеле ки дар видеои пештара нишон дода будам аз анами 65 сомон сар мешавад то 100 сомона. ана ин гилшам хушрувай заминуш коричневияй коричневи анами хет заминдор бисёртар дар паплинои туркӣ мешавад. Ани бошад доингаи вале заминуш ҳамхе шкаланови омадагиай бисёр хушрӯ метавад чун аз наздик мебинед. дӯстони азиз ана ин нусхора бошад сангои дизайнерски задагиша хостум барои шумо нишон диҳам то бинед чӣ қадар хушрӯ мебиёя ҳангоме ки боз анамхе санго доранд дар вайшон дар танашон. На марҳамат дизайнерскиёшон 170-180 сомон ҳамхе ранго доранд. агар дар кор бошад нависед чӣ хеле ки нишон додам анаи кабуд анаи сиёҳ аз ино беҳад рангои хушрӯш омадагиай метавонед ки дархост кунед. ин намуд материалҳо як маротиба 2 моҳ пеш тақрибан омада буд тест тамом шид ва инак чӣ хеле ки мебинед боз ҳам дар бори нав омадагиай метавонед дархост кунед ё ин ки омадахтон аз наздик бинед. ҳамаш санги дизайнер кати оро додаштагиай. тамошобинони азиз ин нархҳое ки ма гуфта истодам нархи 3 метрша дар назар дорум ва сангои дизайнерӣ гуфта и сангое ки мисол танҳо дар гулуш оро додаштагиай ҳамона дар назар дорум. яъне танҳо дар гулуш сангай бинед дар ҳамаи материал несту дар гулуш и қиинтаракай санг заданаш нисбат ба у сангои дождику дигараш барои ҳавай нархи ино камакак дигартаракай аз сабабе ки мисол сангзан қиматтар мегирад. на марҳамат агар дар кор бошад ба мо нависед доставка дорем. ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст ба ҳамин рақамҳо